Якхонагаи фурӯшӣ дар поёни корвон маҳаллаи Гравзавода ҷойгир мебошад. Ҳозир суроғашро нишон медиҳем. Аз ин тараф бозори Корвон, аз ин тараф пости Чимтепа. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем. Ҳама роҳҳо то хонаи асфальткардагӣ ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошшона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар якум ошшонаш ҷойгир мебошад. Як хонагар бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар якум ошшонаи бинои навстройка. Худи бино аз 6 ошшона иборат мебошад. Хона бо 44-аш фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи камаридон тиҷей занг зада пурсон шавед. Марҳамат навормона шуруъ мекунем. Ин даромадгоҳи хона мебошад. ҳоҷатхонагӯ ҳамон якум ҳуҷраи истиқоматӣ ва ин бошад ошхона. Аз ҳоҷатхонагӯ ҳамон шуруъ мекунем. Хона бо барқ ва об таъмин мебошад ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад ва ба ҳамин аввал мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.